салом дуруд бинандагони ҳамешагии фараж. манзури шумо барномаи дарак аст. дар студия бо шумо исматулло абдуллоев. мегзарем ба сархати хабарҳо. боз як ҳунарманди шинохтаи тоҷик дунёро падруд гуфт. кушта шудани 36 кӯдак дар муноқишаҳои навори ғаза. мақомоти исфара мегӯянд қирғизҳо хонаи сокини чоркӯҳро оташ зада 250 дарахташро шикастаанд. ҳамлаи исроил ба қароргоҳи расонаҳои ҷаҳонӣ дар ғаза. туркия дар фикри фиристодани сарбозонаш ба байтулмуқаддаси шарқӣ аст. назирмард мусоев ҳунарманди шинохтаи тоҷик шаби гузашта дар синни 70-солагӣ дар шаҳри душанбе дунёро падруд гуфт. маросими видо бо марҳум пеш аз зуҳри имрӯз дар пойтахт баргузор гардид. сабаби марг бемории қалб гуфта мешавад, аммо расман ин иттилоъ тасдиқ нашудааст. назирмард мусоев дар театри давлатии ҷавонони тоҷикистон ба номи маҳмудҷон воҳидов фаъолият карда дар филму намоишномаҳо ҳунарнамоӣ кардааст. ӯ солҳои охир аз ҷумла дар намоишномаҳои коргардон, терма, филмҳои захми носур, қатора ва ғайра ҳунарнамоӣ кардааст. мақомоти исфара мегӯянд қирғизҳо хонаи сокини чоркӯҳро оташ зада 250 дарахташро шикастаанд. манобеъ аз ҷамоати чоркӯи исфара ба Спутник Тоҷикистон гуфтааст, ҳодиса шоми дирӯз тахминан соатҳои 20 сар зад. ба иттилои манбаъ, хонае ки оташ заданд аз як сокини маҳаллаи Хайрободи Тоҷикистон буда, дар 100 метри дуртар аз хатти марз ҷойгир аст. хонае ки дар ҷамоати чоркӯҳ оташ гирифт аз шаҳрванди Тоҷикистон Баҳром Ғафуров мебошад, ки иборат аз 4 ҳуҷра буда пурра бо таҷҳизоташ ба коми оташ рафтааст, гуфт манбаъ. ин манбаъ гуфт, қирғизҳо бо оташзанӣ қаноат накарда ҳамзамон беш аз 250 ниҳоли зардолуро шикаставу решакан кардаанд. аз ҳукумати шаҳри исфара низ бо тасдиқи ин хабар ба Спутник Тоҷикистон гуфтаанд, барои чунин амали сокинон ҳатто марзбонони қирғиз монеа эҷод накарда, балки мусоидат кардаанд. вазъ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон 28 апрел дар пайи як баҳс сари дарғоти Галаной шиддат гирифтааст. 2 май ҳайати Тоҷикистон ва Қирғизистон протоколи муштарак дар бораи делимитатсия ва демаркатсияи сарҳадро ба имзо расонданд. тибқи маълумоти вазорати тандурустии Фаластин, 126 сокини кишвар қурбонии тирборони Исроил шуданд, беш аз 950 нафар маҷрӯҳ. дар натиҷаи даргириҳои байни исроилиён ва фаластиниҳо дар 4 рӯзи охир 34 кӯдак дар навори ғаза ва 2 кӯдак дар Исроил ҳалок шуданд, менависад РИА Новости ба истинод ба намояндаи ЮНИСЕФ дар Ховари Миёна ва Африқои Шимолӣ Ҷулиет Тума. ЮНИСЕФ ташкилоти пешбари Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳифз ва рушди кӯдакон мебошад. аз ҷумлаи самтҳои асосии фаъолияти хазина ҳифзи саломатии модарон ва кӯдакон, таъмини рушди кӯдакон дар синни хурдсолӣ, ғизои кӯдакон, таҳсилот, қонеъ кардани ниёзҳои модарон ва кӯдакон дар ҳолатҳои фавқулода мебошад. дар натиҷаи ҳамлаи ҳавоии нерӯҳои Исроил дар навори ғаза, бинои баландошонае ки дар он дафтарҳои кории расонаи Associated Press ва Al-Jazeera қарор доштанд, тахриб шуд. ба ин бинои 12 ошёна 3 мушак партов шуд, ки он комилан хароб гардидааст. дар наворҳое ки расонаҳо аз замони ҳамла нашр карданд, дида мешавад, ки пас аз ҳамлаи мушакӣ дуди сиёҳи фазои макони биноро мепечонад. телевизиони Ал-Ҷазира навореро намоиш дод, ки пеш аз ҳамла соҳиби бинои баландошона тариқи телефон аз ҷониби Исроил хоҳиш мекунад, ки ба 4 журналист иҷоза диҳанд, ки дурбинҳои наворбардориро аз бино берун кунанд, вале афсари исроилӣ ҷавоби рад медиҳад. туркия дар фикри фиристодани сарбозонаш ба байтулмуқаддаси шарқӣ аст. дар ин бора Аҳмед Берат Чонкар, муовини раиси комиссияи парлумони Туркия оид ба корҳои байналхалқӣ, дар суҳбат ба РИА Новости изҳор доштааст. аммо дар ҳоли ҳозир қарор аст артиши Туркия дар ҳайати нерӯҳои байналмилалии посдори сулҳ дохил шавад. агар чунин тасмиме аз сӯи созмонҳои марбута гирифта шавад, он гоҳ ҳукумат бояд иҷозаи парлумонро ба даст орад. қаблан Раҷаб Таyyip Эрдоган, раисҷумҳури Туркия, шиддат гирифтани даргириҳои Фаластин ва Исроилро бо муноқишаҳои Қарабоғи кӯҳӣ муқоиса кард ва таъкид кард, ки Туркия аз амалкардҳои Исроил хашмгин аст ва ваъда дод, ки ба фаластиниҳо кӯмак хоҳад кард. ин буд хабарҳои имрӯз. То барномаҳои дигар бо Фараж бимонед.